салом алейкум дӯстон, номи ман Ризвон. Аз соли 2021 ба недвижимост яъне квартира машғул ҳастам. Фаъолияти худро дар Россия аз соли 2021 оғоз кардам ва факти аҷоиб ин аст ки дар синни 25 солагӣ якумин квартираи худро харидам ва ҳоло бошад дар Россия ва дар Тоҷикистон ба 3 проект сармоягузорӣ карда истодам ва ҳамчунин ман ба онҳое ки квартира барои зиндагӣ ё ин ки барои сармоягузорӣ мехаранд кӯмак мекунем. Дар ин видео мо дар бораи он гап мезанем ки дар бозори Тоҷикистон дар чанд соли охир чӣ тағйиротҳо шуд ва чӣ имкониятҳо дар оянда 3-5 соли оянда ҳаст. барои чӣ мо ин видеоро сабт кардем? Ба он хотире ки мо дар Instagram дар бораи квартира ва недвижимост суҳбат мекардем ва бисёриҳо саволҳо доданд ки оё ҳоло вақти харидани квартира ҳаст, барои зиндагӣ харам ё барои сармоягузорӣ, чӣ тавр дастурҳои ки боэътимодро интихоб кунем ва дигар саволҳо доданд. Мо ба хулосае омадем ки як видео синимат кунем ва ба ҳама саволҳои шумо ҷавоб диҳем. Якумин чизе ки ба шумо мехоҳам гап занам ин аст ки аҳолии Тоҷикистон ҳар сол 250 000 нафар зиёд шуда истодааст ва дар 30 соли охир аҳолии Тоҷикистон 2 маротиба зиёд шуд. Ҳоло бошад аҳолии Тоҷикистон ба 10 миллион мерасад. Ин чӣ маъно дорад ва барои чӣ ман ин рақамҳоро ба шумо гуфтам? Барои он ки саволи асосӣ, агар ҳар сол аҳолӣ 250 000 зиёд шавад, онҳо дар куҷо зиндагӣ мекунанд? Яъне ки бо зиёд шудани аҳолӣ нархи квартира ҳам зиёд мешавад. Бо зиёд шудани аҳолӣ нархи квартира зиёд мешавад, чунки талабот ба квартира меафзояд, шаҳрҳо калон мешаванд ва нархҳои замин ва квартира бошад боло меравад. Чаро маҳз Душанбе? Барои он ки Душанбе маркази Тоҷикистон мебошад. Ҳар сол ҳазорҳо нафар аз дигар деҳаҳо, ноҳия ва шаҳрҳо ба Душанбе кӯчида меоянд, чунки дар Душанбе инфраструктура беҳтар аст. Дар Душанбе кор ва маош зиёд аст. Аз соли 1998 то соли 2026 1 миллиону 100 000 нафар аз дигар ноҳия ва шаҳрҳо ба маркази Душанбе кӯчида омаданд, то ки зиндагӣ ва кор кунанд дар Душанбе. Ва дигар чизи муҳим ин аст ки дар Душанбе ҳоло роҳҳо, мактабҳо, коллеҷҳо ва дигар чизҳо сохта шуда истодаанд ки нархи квартира меафзоянд ва квартира боз ҳам қиматтар мешавад. На танҳо Душанбе ва минтақаҳое ки ба Душанбе наздик ҳастанд, барои мисол ноҳияи Рӯдакӣ ҳам ҳамчунин пешравӣ карда истодааст ва нарх бошад дар ин ноҳия ҳам ҳамчунин зиёд шуда истодааст. Ва чизи дигари аҷоиб ин аст ки бо вуҷуди оне ки дар Тоҷикистон асосан дар Душанбе ин қадар сохтмон зиёд шуда истодааст, барои мисол соли 2026 аллакай 2 миллион квадрат сохта супорида шуд. Бо вуҷуди ин норасоии квартира 11 миллион квадратро ташкил медиҳад. Соли 1996 бошад 16 миллион квадратро ташкил медод. Ин маънои онро дорад ки дар 3-5 соли оянда боз ҳам сохтмон рушд меёбад ва ҳамчунин талабот бошад ба квартира боз ҳам давом мекунад. Чаро квартира дар Душанбе қимат мешавад? Бисёриҳо савол медиҳанд. Сабаби асосие ки гуфтем ин афзоиши аҳолӣ аст. Чӣ хеле ки мо гуфтем ҳар сол дар Тоҷикистон 250 000 нафар аҳолӣ зиёд мешавад. Сабаби дуюм, муҳоҷирати дохилӣ. Муҳоҷирати дохилӣ ин аст ки вақте ки дигар шаҳрҳо ва ноҳияҳо ба маркази Душанбе мекӯчанд, меоянд, то ки дар ин ҷо зиндагӣ ва фаъолият кунанд. Сеюм чиз, рушди Душанбе. Ҳар роҳҳое ки сохта мешавад, он марказҳои савдо, мактабҳо ва коллеҷҳое ки сохта мешаванд, нархи квартираро афзоиш медиҳанд. Ва чизи дигаре ки ба зиёд шудани нархи квартира сабаб мешавад, ин инфлясия аст. Инфлясия бо забони тоҷикӣ беқурбшавии пул. Беқурбшавии пул дар Тоҷикистон аз 8 то 12% аст. Яъне маънои онро дорад ки бо он пуле ки шумо ҳоло $1000 чизе ки мехаред, як сол баъд он чизро харида наметавонед. Сабаби асосии ин беқурбшавии пул аст. Ва сабаби дигар ин қимат шудани масолеҳи сохтмонӣ аст. яъне ки алматур, симент ва дигар чизҳо сол ба сол қимат мешаванд ва сабаби ҳамин нархи квартира ҳам боло меравад. Маҳдуд будани замин. Чӣ хеле ки мо медонем дар Тоҷикистон фақат 93% кӯҳҳо ҳаст. яъне ки замини зиёди Тоҷикистонро кӯҳҳо ташкил медиҳанд ва фақат 7% бошад замини ҳамвор аст. Барои мисоли
фаҳмо шудане ки нархи квартира чӣ хел дар Тоҷикистон қимат шуд, мегирем 5 ҳуҷрага дар ноҳияи Зарафшон. Соли 1998 ҳамин 5-хонага квартираро бо нархи $1300 шумо метавонистед ки харед. аммо имрӯз бошад соли 2028 ҳамин квартираро шумо $150 то $160,000 мехаред. яъне ки дар давоми 28 сол нархи квартира 123 маротиба зиёд шуд. таҷрибаи дигар давлатҳоро барои мисол меорем. Масалан, Русия аз соли 1998 то соли 2008 дар 10 сол нархи квартира 6 маротиба қимат шуд. Қазоқистон бошад аз соли 2004 то соли 2007 3 маротиба қимат шуд. Узбекистон бошад аз соли 2018 то соли 2022 2 маротиба қимат шуд. ва ин бум бошад дар Тоҷикистон аллакай сар шуд. бисёриҳо онҳое ки дар Душанбе зиндагӣ мекунанд медонанд ки дар маркази Душанбе 2-3 сол пеш шумо метавонистед ки бо $400-500 сари квадрат квартира ёфта харед. аммо ҳоло бошад дар маркази Душанбе аз $1000 то $1500 дар марҳалаи котлован шумо фақат харида метавонед. ин маънои онро дорад ки ҳамон буме ки дар дигар давлатҳо Россия, Қазоқистон ва Узбекистон шуда гузашт, дар Тоҷикистон аллакай оғоз шуд ва ин бум 3-5 соли дигар давом меёбад. яъне ки 3-5 сол дар Тоҷикистон ин беҳтарин имконият барои сармоягузорон аст ки метавонанд ки пули худро якчанд маротиба зиёд кунанд. мисли онҳое ки дар Россия, Қазоқистон ва Узбекистон дар гузашта сармоягузорӣ карданд, ҳоло бошад сарвати калон доранд ва шумо ҳам метавонед имрӯз ба Тоҷикистон сармоягузорӣ кунед то ин ки якчанд сол баъд сарвати шумо якчанд маротиба зиёд шавад. дар ин ҷо савол пайдо мешавад, имконияти асосӣ дар куҷост? яъне чӣ хел аз ин имконияте ки дар 3-5 соли оянда дар Тоҷикистон аст истифода барем то ин ки сарватманд шавем. стратегия бисёр ҳам оддӣ аст. коре ки якуме ки шумо бояд кунед ин аст ки интихоби застройщикро дуруст кунед. яъне ки сохтмончие ки шумо интихоб мекунед, дуруст ӯро интихоб кунед то ки он якчанд сол баъд банкрот нашавад, то ин ки як квартираро ба чанд кас нафурӯшад. маслиҳати асосиро ман медиҳам ки агар ки сохтмончӣ нав бошад, нав ба бозор даромада бошад ва ягон дом сохта насупорида бошад, беҳтараш аз чунин сохтмончӣ нахаред, чунки ӯ таҷриба надорад ва хатари банкрот шудани ӯ зиёд аст. дуввум чиз, ҳамеша дар марҳалаи котлован харед. яъне ки вақте ки сохтмончӣ аллакай иҷозатномаи сохтмонро гирифт ва котлованро оғоз кард, дар ҳамин марҳила харед ва вақте ки сохтмон ба анҷом мерасад, фурӯшед. чунки дар ҳамин муддат нархи квартираи шумо дар як сол аз 20 то 30% метавонад қимат шавад. аммо ин маънои онро надорад ки ҳамаи квартира сармоягузории хуб шуда метавонад. вақте ки шумо квартира мехаред, 4 чизи муҳим аст ки ҳатман шумо бояд ки анализ кунед. якум чиз, ҷойгиршавии квартира. он ноҳияе ки шумо дар ӯ квартира мехаред бояд ки ноҳияи хуб бошад. яъне ки ноҳияе бошад ки дар он ҷо роҳҳои нав, марказҳои савдои нав, мактабҳои нав, коллеҷҳо ва донишгоҳҳои нав сохта шуда истода бошанд ки бо мурури замон нархи квартираи шумо қимат шавад. дуввум чиз ин эътимоднокии сохтмончӣ. яъне ки пештар мо гуфтем ки сохтмончие ки шумо интихоб мекунед ҳатман бояд бо эътимод бошад то ки пуле ки шумо дар он сармоягузорӣ кардед аз даст надиҳед. севумин чиз, имконияти фурӯш, яъне ки ликвиднокӣ. квартирае ки шумо мехаред бояд квартирае бошад ки ҳам ба иҷора додан ва ҳам фурӯхти он осон бошад. ин хел квартираҳо яккомнатага ва дукомнатага мебошанд ки ҳам фурӯхтанашон ва ҳам ба иҷора доданашон бисёр ҳам осон аст. чорум чизи муҳим, даромаднокӣ. пеш аз харидани квартира ба худ савол диҳед, баъд аз 3 ё ин ки 5 сол баъд нархи квартираи ман чӣ қадар зиёд шуда метавонад? 5 хатогии асосие ки сармоягузороне ки бетаҷриба ҳастанд мекунанд. якум, хариди бетаҳлил. яъне ки пеш аз харид анализ намекунанд. он чизҳое ки мо гуфтем, бояд сохтмончиро анализ кунед, бояд ноҳияро анализ кунед ва дигар чизҳое ки бояд таҳлил карда шавад, таҳлил намекунанд. хатогии якум. хатогии дуюм, боварӣ кардан ба ваъдаҳо. яъне ки вақте ки сохтмончӣ иҷозатномаи сохтмонро надорад, аммо ба шумо ваъда медиҳад ки бе иҷозатномаи сохтмон ман 6 моҳ баъд ё ин ки 1 сол баъд корро оғоз мекунам, ба чунин ваъдаҳо бовар накунед. пеш аз харид бояд ҳатман иҷозатномаи сохтмон бошад. чунки ҳамин хел ҳолате буд ки ба пеши мо клиент омад, гуфт ман пулро ба сохтмончӣ додам,
сохтмончӣ гуфт ки 6 моҳ баъд корро оғоз мекунад. Айбан 1 сол гузашт, иҷозатномаи сохтмониро гирифта натонист ва пули ӯро бозгардонда дод. Дар ин муддати 1 сол бошад, квартира 20-30% қимат шуд. яъне ки агар ки квартираро бо нархи 100 000 сомон барои мисол харида метавонист, дар 1 сол квартира 120-130 000 сомон қимат шуд. барои ҳамин ин чизро ҳатман шумо анализ кунед. сеюм хатогӣ: интихоби ноҳия нодуруст. яъне ки агар ки квартираи шумо бо ремонти кӯҳна бошад ё ин ки квартираи хуб набошад, шумо метавонед ки он квартираро ремонт карда фурӯшед. аммо агар ноҳия нодуруст бошад, яъне ноҳияе бошад ки дар он ноҳия рушд нашавад, ноҳияе бошад ки он ноҳия яъне ки инфраструктураи хуб надошта бошад, шумо наметавонед ки ҳамаи ноҳияро ремонт кунед. ба ҳамин хотир хатогии сеюме ки бисёриҳо мекунанд, ноҳияро нодуруст интихоб мекунанд ва квартираро фурӯхтан қариб ки ғайриимкон мешавад, ё ин ки маҷбур мешавед ки бисёр ҳам бо нархи паст фурӯшед. чорум хатогӣ: санҷиш накардани ҳуҷҷатҳо. ҳуҷҷатҳо яъне ки он шартномае ки байни шумо ва сохтмончӣ мешавад, ҳатман шумо аз юрист яъне ки ҳуқуқшинос суҳбат кунед ки оё ин шартнома ҳуқуқи шуморо ҳимоя мекунад. яъне ки дар ҳолате ки сохтмончӣ он ваъдаҳое ки ба шумо кард агар ки иҷро накунад, ин шартнома метавонад ки ҳуқуқи шуморо ҳимоя кунад, то ки шумо пули худро аз даст надиҳед ва ба таъхир андохтани сохтмон ҳамчунин манфиати худро аз даст надиҳед. хатогии панҷум: сармоягузор бо тамоми маблағе ки дорад сармоягузорӣ мекунад. барои мисол шумо 1 миллион сомонӣ доред ва он 1 миллион сомониро пурра сармоягузорӣ мекунед ва дар чунин ҳолат шудан мумкин аст ки шумо коратонро аз даст медиҳед, бизнес ё ин ки ягон аъзои хонаводаи шумо бемор мешавад ки ба шумо пул дар кор мешавад. дар ҳамин ҳолат шумо маҷбур мешавед ки он сармоягузории кардед тез фурӯшед барои мушкилиятонро ҳал кардан, то ки пули нақд ба даст биёред. ба ҳамин хотир ман ба шумо чунин тавсия медиҳам ки агар шумо 1 миллион сомонӣ дошта бошед, беҳтараш 100 000 сомон ё ин ки 200 000 сомонро пасандоз яъне ки дар худатон нигоҳ доред, то ин ки барои чунин ҳолатҳо маҷбур нашавед ки он квартирае ки харидед барвақт фурӯшед бо даромади кам. ва бозори Тоҷикистон чӣ хеле гуфтем, ҳоло дар буми строительства қарор дорад ки он нафароне ки ҳоло сармоягузорӣ мекунанд, метавонанд ки якчанд сол баъд бисёр ҳам пули хуб кор кунанд. шумо ҳам агар мехоҳед ки аз ин бум истифода баред, то ин ки сарватманд шавед, ба мо муроҷиат кунед ба Telegram ё ин ки WhatsApp ё ин ки метавонед ки напрямои занг занед ки бо шумо маълумоти пурратар дар бораи проектҳое ки мо дорем, дар бораи бозори Тоҷикистон ва дигар маълумотҳои даркориро диҳем, то ин ки шумо сармоягузорӣ кунед ва аз ин имконияте ки дар бозори Тоҷикистон ҳаст истифода баред. ман умедвор ҳастам ки ин видео барои шумо фоиданок буд. агар ки шумо саволҳое доред ки мехоҳед ба ӯ ҷавоб гиред ё ин ки фикрҳои худатонро дар комментария нависед. фикри шумо барои мо бисёр ҳам муҳим аст.